Сабоҳат Бойматовои 78-сола бо мошини Opel нимавайрони худ ҳар рӯз даҳҳо бор хиёбони марказии Душанберо убур мекунад. ҳадафи ин зани бознишаста сайру гашт нест. ӯ бо мошини Opel-аш кор мекунад, ба қавли таксӣ мезанад. зеро пас аз 40 соли кори табибӣ 250 сомонӣ нафақа дорад. ин нафақа барои пешбурди рӯзгораш кофӣ нест. ман аз пагои то бегои такси кор намекунам. ман ҳамин вақтам ки шуд набирачама мактаб мебарам, аз соати 12 ки гузашт 12:30 то 1 соат 2 соат зиёдаш қати 3 соат дигар наверам, барои ки кори хона бисёр, келинам корба, писарам корба, хона барафта ғундору уборкаю авқот тайёр мекунам. кӯдакот ино ҳамаш. хонум Бойматова духтури кӯдакон аст. аз соли 1964 то соли 1986 дар дармонгоҳ ё поликлиникаи шумораи 9 Душанбе кор кардааст. баъдан дар ноҳияи рӯдакӣ соли 1996 гирифтори сактаи қалбӣ шуд ва ба нафақаи маъюбӣ баромад. баъд дигар корба нарафтам. медонед барои чӣ? вақти союз ба мо ҳамин нависҳои ҳамаша забони русӣ ба менавистем. ҳозир агар ман забони тоҷикӣ қате нависам 1000 та хато мекунам, одамо механдад. барои ҳамин ман корба ҷиғ задан нарафтам. лекин одамо ки мана мешиносад, ино телефон мекунад, хона ба мебиёд, худашона личит карда ки ман фарзандоша личит мекунам, набироша личит мекунам. хонум Сабоҳат аз табибӣ дар бемористон даст кашид, аммо ронандагиро раҳо накард. зеро бори нахуст дар соли 1980 барои кори муваффақонаи табибиаш ба ӯ мошини тамғаи «Жигулӣ» тақдим карданд. дар тӯли 37 соли баъдӣ 12 мошини сабукравро иваз кард ва имрӯз бо Opel мусофир мекашад. ин ҳаёт ба мошин барои зиндагӣ дар кор будааст. як худам фарзандои калон кардам. ҳамин хел шуд ки хонам вайрон шуд. аз шавҳарам ҷудо шудам. шавҳарам духтари профессора гирифт. ман 3 кӯдак қате мондам. ёдам ба набиёд ҳамин зиндагии ман. ин хонуми бознишаста бо хонаводаи писараш зиндагӣ мекунад. ӯ мегӯяд дар ин сину сол барои он кор мекунад ки намехоҳад ба ташвиши зиндагии фарзандонаш афзояд. духтари бузургаш 1 соли пеш дар синни 50-солагӣ фавтид. набера аз он духтарашро ба шавҳар дод. мехоҳад дар идомаи таҳсили набераи дигари ятиммондааш кӯмак кунад. ҳамин духтарам Новосибирск ба буд. ҳамин такси қате кам кор карда ҳамин пул месупорд. ҳамин мефурсондам ёрдам. духтарам мана ҳамин ҳама квитансияша истодааст. равон мекардам. духтарам ба бисёр ёрдам кардам, нашуд. пасад карда натонистам. ин зани солхӯрдаи таксиронро кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ эҳтиром мекунанд. мусофиронаш ҳам ҳайрон мешаванд ки чӣ гуна дар ин сину сол ронандагӣ мекунад. ассалом командир. ман намонетон гуфтам, ино снимат карсодин. маҷбур кардан мадан камераба. ҳамаш 100%. 100%. мо одами бисёр порядочный я. муҳтарам ронанда, шумо дар роҳи сафед барори кор. раҳмати калон. хонуми Сабоҳат имтиҳони сахтиҳои зиндагиро пушти сар кардааст, аммо боз ҳам як орзу дорад. дар озмуни автобону ки ҳукумати шаҳри Душанбе эълон кардааст, ширкат кунад. ӯ мегӯяд имтиҳони рӯзгорро гузаштам. дар имтиҳони автобону ҳам пирӯз хоҳам шуд.